در студия бо шумо Абдулмумин Зайниддинзода. Мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати барномаи имрӯза. Рашки зан боиси марги шавҳар гардид. садамаҳои ноқши нақлиётии марговар дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд. авомфиреб ҷазои сазовор гирифт. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ. рашку хусумат ва бадбинӣ гоҳо боис ба он мегардад ки бархе нафарони дур аз маърифати ҳуқуқӣ сари ҷаҳлу ҷаҳолат ба ҷинояти махсусан вазнин яъне ҷинояти куштор даст мезананд ва ба ин аъмоли зишт нафареро аз ҳаёт маҳрум намуда мусибати гаронеро барои як оила эҷод мекунанд. чунин кирдори баъди афроди ҷиноятпеша ҳамеша боиси ғаму андӯҳи шаҳрвандон ва халалдор шудани вазъи ҷомеа гардида бо ин амалҳои ҷинояткорона ба одамон зарари ҷубронашаванда мерасонанд. шарҳи як ҳодисаи одамкушӣ дар таҳияи ҳамкоронамон аз раёсати корҳои дохили шаҳри Душанбе. ҷиноят дар аксар вақт қасдона ва ё аз беэҳтиётӣ содир шуда нафари ҷинояткор вобаста ба кирдори содир намудаш дар назди қонун ҷазои сазовор мегирад. ҳодисаи кушторе ки шарҳ дода мешавад қасдона ва бо тайёрии пешакӣ содир шудааст. шаҳрванд Раҳмонов Насимҷон соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи деҳаи ҳосилоти ноҳияи рӯдакӣ ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти куштор аз ҷониби кормандони милитсия дастгир карда шуд. зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Фирдавсӣ муайян гардид ки номбурда санаи 11 июли соли равон дар даромадгоҳи бинои иstiqomati рақами 91 каср яки кӯчаи Неъмат Қарабоев ноҳияи Фирдавсӣ бо олоти оҳанин ба истилоҳ арматур ки қаблан ба хотири содир намудани ҷиноят дар макони ҳодиса пинҳон карда буд ба шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон Маҳтобзода Низомиддин соли таваллудаш 1981 ҳамла намуда ӯро бо бераҳмии махсус ба ҳалокат расонидааст. дар ҷараёни тафтишот маълум гардид ки гумонбаршаванда бо сабаби рашку бадбинӣ ва муносибати маҳрамона доштани ҷабрида бо ҳамсараш даст ба куштор зада номи худро доғдор намудааст. мавриди зикр аст ки бо роҳи ҷиноят бартараф намудани мушкилоти оилавӣ ва нофаҳмиҳои рӯзгор ягона роҳи ҳал набуда маҳз нафарони сабукфикр даст ба чунин кирдор мезананд ки оқибат пушаймониҳоро дар пай дорад. вобаста ба ин айни замон нисбати гумонбаршаванда Раҳмонов Насимҷон дар прокуратураи ноҳияи Фирдавсӣ бо аломатҳои модда 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда нисбати гумонбар чораи пешгирӣ дар намуди ба ҳабси пешакӣ гирифтан татбиқ карда шудааст. дар ҷамоати деҳоти ғазантараки ноҳияи деваштиҷи вилояти Суғд ҷавонзане аз ҳиссиёти рашку бадбинӣ шавҳари худро ба қатл расонид. ин ҳодиса дар ҳуҷраи хоб рух дода ҳамсар бо корт ҳангоми хоб будани шавҳараш гардани ӯро буридааст. ҳамкоронамон ин ҳодисаи мудҳишро шарҳ медиҳанд. шоми 12 июл шаҳрванд Абдуллоев Адҳам Мадиевич соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғазантараки ноҳияи деваштиҷро аъзоёни оила дар хонаи истиқоматиаш бо сари бурида дарёфтанд. ҳодисаи ҷиноятиро мақомоти милитсия ба қайд гирифта дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ парда аз рӯи куштори асрорангез бардошта шуд. гурӯҳи фаври тафтишотии мақомоти милитсия ва прокуратура муайян намуд ки ин ҳодисаи мудҳиш аз муносибати носолими оиладорӣ сарчашма гирифтааст. дурушти дар оиладорӣ шунидани таҳқир ва суханони ғайриахлоқӣ боис мешавад ба он ки ҳамсари охирон шаҳрванд Исроилова Садоқат Ҳусниддиновна соли таваллудаш 1996 бо истифода аз корди хоҷагӣ шавҳарро ба ҳалокат расонад. Я хел дигар занакоктикам мезад ва вақте ки дига ҷо мерафт телефон карда дигар занакои ҷиғ мезад пешаш ба хона ба нигоҳ намекард. оилаи ҷавон аз зиндагии муштарак соҳиби як фарзанд буда 3 солинҷониб хонадорӣ мекунанд. пеш аз рух додани ҳодиса низ байни зану шавҳар муноқишаи лафзӣ сурат гирифтааст. муносибат доштан бо занони бегона ва дар ҳузури зан суҳбати телефонӣ бо онҳо ангезаи ҷиноятро гузошта ба рӯҳу равони зан таъсир мекунад ки дар натиҷа ҳангоми хоб будани шавҳар гумонбаршуда Садоқат Исроилова аз ҳиссиёти рашк гардани ӯро бо корд буридааст. бо бардоштани ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ ҷабридае аз ҳодисаи ногаҳонӣ мутаҳайир дар ҳолате ки гап зада наметавонист аз ҳуҷраи хоб ба берун баромада дар саҳни ҳавлӣ аз хунравии
зиёд ба ҳалокат мерасад. дар аввал гумонбаршуда Исроил ва бехабариашро вобаста ба ҳодиса баён дошта бошад ҳам дар рафти ҳаракатҳои оперативию тафтишотӣ иқрор шудааст ки ин амал аз ҷониби ӯ содир ва ихтиёран дар ҷои ҳодиса нишондод додааст. феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар толори суди шаҳри хуҷанд мурофиаи судӣ вобаста ба ҷинояти қаллобӣ баргузор гардида гуноҳи судшаванда Файзибоева Умеда соли таваллудаш 1986 сокини шаҳри хуҷанд тасдиқ ёфт. тавре дар рафти мурофиаи судӣ таъкид гардид, судшаванда қаблан суд шуда бори охир соли 2015 барои авонфиребӣ 2 сол аз озодӣ маҳрум гардида моҳи августи соли 2016 дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ба озодӣ баромада бошад ҳам аз амалҳои мардумфиребонаш худдорӣ накарда дар ҳолати ретсидив такроран даст ба ҷинояти қаллобӣ зад. Умеда Файзибоева моҳи феврали соли равон худро ҳимоятгари бо таҷриба муаррифӣ карда борои фиреб ба бовари як нафар сокини шаҳри Хуҷанд даромада бо ваъдаи мусоидат дар тамдид намудани муҳлати пардохти ҷаримаи аз ҷониби мақомоти судӣ таъиншуда ки нисбати фарзандаш татбиқ шудааст, марҳила ба марҳила 4325 сомонӣ ба даст овардааст. баъдан аз ӯҳдадорӣ ба зимма гирифтааш саркашӣ ва пулро ба манфиати шахсияш сарф кардааст. бо ин кирдор судшаванда ҷинояти дар моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинишударо содир кардааст. дар мурофиаи судӣ дар асоси далелҳои ҷамъовардашудаи мақомоти тафтишотӣ ки гуноҳи судшавандаро исбот менамояд, судя ҳолатҳои сабуkkунанда барқарор намудани зарари расондашуда ва вазнинкунандаи кирдори судшавандаро ба инобат гирифта ҳукми ниҳоии худро баровард. ба Файзибоева мувофиқи моддаи 247 қисми 2 банди 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 365 нишон диҳанда барои ҳисоб пул баробар ба 20075 сомонӣ با فایده دولت بدون محروم کردن از حقوق مشغول شدن با فعالیت معین یا اشغال منصب‌های معین تعیین کرده شد. یک نفر ساکن 35 ساله ناحیه قبادیان با کارمندان مقامات کارهای داخلی با عریضه مراجعت نمود که شب 15 یولی سال روان شخصانی نامعلوم از منزل استقامتیش برای غیرقانونی اشیاءهای ارزشمند او را تصرف کرده است. در نتیجه بردن کارهای اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا سیدالله‌زاده دلشاد سال تولدش 1995 استقامت کننده ناحیه مذکور همچون گونبر در صادر نمودن این جنایت بازداشت گردید. یادرس می‌نماییم که گونبر شده با این کردار جنایتی خود به جبریده بیش از 10,000 سومانی ضرر اقتصادی رسانیده است. عین حال آید این قضیه کارهای تفتیشاتی ادامه دارد. ҳафтаи сипаршуда кормандони милитсияи пойтахт дар натиҷаи омӯзишу баррасии муроҷиатҳои шаҳрвандон оиди ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани воситаҳои нақлиёташон ва гум шудани маблағу ашёҳои арзишманд аз дохили нақлиётҳои хусусии онҳо бо пешбурди корҳои оперативии ҷустуҷӯи як гурӯҳ ҷавонон ноболиғонро барои содир намудани ҷинояти дуздӣ боздошт намуданд. аз ҷумла дастгиршудагон нақлиёти хусусии як нафар сокини шаҳри душанбе ки тамғаи опел мебошад ғайриқонунӣ ҳай карда бурда мехостанд ба фурӯш бароварда аз ин ҳисоб фоида ба даст оранд. дар мошини шиштума сини маҳаллаи 63 рафтем. дар онҷоя 3 рӯз мондумш. мақсадам фурӯхтан буд. то мефурӯшимш меравад. боз амалҳои ҷиноятии худро идома дода санаи 20 июли соли равон аз дохили автомошини Воҳидов Шамшод 6700 сомонияшро тасарруф намуданд. маҳз коркардҳои оперативии кормандони милитсия буд ки гумонбаршудагон дастгир шуда хавфи мин ба содир намудани ҷиноят аз ҷониби онҳо бартараф карда шуд. таҳлилҳои бозрасии давлатии автомобилист сӯи сабабҳое ишора мекунад ки эҳтимоли сарзадани ҳодисаҳои роҳу нақлиётро ба вуҷуд меорад. баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муқарраршуда, риёя накардани қоидаи ҷойвазкунӣ, вайрон кардани қоидаи сабқат, шумораи зиёди садамон маҳз бо ҳамин сабабҳо ба қайд гирифта шудааст. ҳафтаи сипаршуда ронандаи автомошини тамғаи Део Село рақами қайди давлатияш TG 5836 DO02 Тоиров Аслиддин сокини шаҳри Конибодом ҳангоми ҳаракат дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд воқеъ дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат бехатарӣ ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба сивчӯби битонии канори роҳ бархӯрда аз роҳ берун шудаву чапа мешавад ки дар натиҷа худи ронанда ва як нафар мусофираш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. 2 нафар мусофири дигар бошад бо бардоштани ҷароҳати ҷисмонӣ дар беморхона бистарӣ карда шуданд. боз дар ҳамин шоҳроҳ ронандаи автомошини тамғаи Opel Astra Шодмон Ниёзов сокини ноҳияи Масчоб бо суръати баланд ба самти муқобил баромада аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомошини тамғаи Мерседес таҳти идораи ронанда Султонов Илҳомбек сокини ноҳияи Масчоб ки ба самти шаҳри Хуҷанд ҳаракат мекард бархӯрдааст.
در نتیجه راننده автомашини тамғаи مرسدس بنز جراحت جسمانی برداشته در بیمارخانه به هلاکت رسیده است. رعایت طلبات قاعده‌های حرکت راه پیش از همه بخطری راننده و دیگر اشتراکچیان حرکت راه را تامین می‌نماید. در صورتی که چنین است راننده‌ها باید با انتظامی را پیشه کنند.